Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Имрӯз ман бо шумо ҳастам Ситорамо. Азиз, аз они Фаберлик шашлики хонагӣ мекунӣ, беҳтарин чиз барои Фаберлик пиёз қимат накаш. Ҳами пиёзо ман шашлик дар шароити хона мешавад. Раҳмат ба ҳамон онҳое ки комментариҳои беҳтарина менависану бо хайтерҳо ҳастанд ки комментариҳои бадтарин менависанд, то маълум ки ошат пухта, оши пухтагет кимчи. Дар ҷои мо оша мардакҳо мепазанд, барои ҳамин зиқ нашавед. Яламаю кимчиҳо оши пухтагет ялама шудааст пухта. Якта комментария навистем, чизу шуда бошад мо мехӯрем, барои шумо фарқ надорад, хайтерҳои гиромӣ. Салатници Фаберлик, мани тарелкаша Амазони Фаберлик. Тақдири Фаберлик, сковородки Фаберлик, тахтачи Фаберлик ҳам нависадем. Калон. Ҳа, ҳамеша баробар мекунад масхара. Тахтачи фасони Фаберлик. Просто болои шашлик тайёр мекунем. Уксус мезанем. Мана тамошобинони азиз, шашлики мо тайёр шуд. Ба шумо низ иштиҳои таом, ба мо низ. Ассалому алайкум, бонувони азиз, духтаракони зебои Фаберлик. Имрӯз ман барои шумо духи беҳтарини компания Фаберликро тавсия мекунам. Духи Ҷума Алфина Беҳтарин духи аст, барои худатон гирифта истифода баред, бонувони азиз. Дӯстони азиз, ман дирӯз розыгрыш доштам барои 8 март. Хостам ба духтаракои командаам туҳфа кунам. Интихоб кардем аз 41 нафар. Боз аз 15 нафар 100 баллаҳо интихоб кардему чойник ва духи равон кардам. Сурайёҷон ва Моҳистонро. Ассалому алайкум. Мана бори ман омад, ҳозир мекушам, ҳамаша нишон медиҳам. Мана, духтаракои азиз, коврик барои ваннем гирифтам. Якта якта нишон медиҳам, ба бо мекушоям. Коврик барои ваннаю ин салатница. Артиклаш 910078. Дута аз ин гирифтам. Ҳозир бо дарунаша кушода нишон медиҳам. Баъд ман ин гирифтам. Ин органайзер, дурунаша хеле чизаҳои таҳтара мемонед. Артиклаш чанд бошад? Артиклаша меёбам. Мана 910350. Инам манам хеле чиз дарунаш чиз мемонед. Инам кушода нишон медиҳам. Ин чекам, ҳама чиза хабар гирифта чӣ мекунем. Аз рӯи ҳамин, масалан, чанда дута аз салатницами дута навистагӣ, ду штук. Якта чиз гирифта бошам, як штук менависад. Аз рӯи ана ҳамин. Баъд аз они Тоҷикистон ман инҷа контролёр Сулейманова Светлана ку, ин контролёр як кас, масалан, телефон кардам, оя мегӯяд, ки борад омдаги, агар рафта нагирем. Аз они Тоҷикистон директора менависад, инҷа наставника менависад, соҳиби бора ман ин болоба менависад, калон кардаю вай мекунад. Директор, наставника боло ба мана, покупатель боло, директор, наставник поён. Аз они Тоҷикистон, айни Россия контролёр ҳамеша контрол мекунад. Дальше ман ин духтарако вай гирифтам, наконец-то, барои худам пёз қимакунаку, гӯшт қимакунаку. Артиклашо нагуфтам, 91 91 00 58 будааст артиклаш. Манам хеле чиз ҳоли бо мекушам, худохоҳад, чӣ мекунем, видео мегирем. Ман ин аромат, инам кушода нишон медиҳам. Ин хе палочка мемонед, бӯи хонаи хушбӯ мекунад. Артиклаш чанд бошад? Ҳозир артиклаша мегӯям, баъд дальше бо видео кара нишон медиҳам, ки чӣ хел истифода мебарем. 158. Ани палочкаҳои ҳамон чи бӯи хонаи хушрӯ мекардагӣ, артиклаш 174, 174. Баъд аз анамин чизи беҳтарин, беҳтарин, ин диваное мешӯяд. Манам матрасое шӯям, гуфтам, дивана мешӯяд, курткаҳои, масалан, хеле нозуке, ки ҳар рӯз шудан дар кор не, камтарак камтарак ҷош чиркин. Аним қати бо ман курткаи тоза мекунам. Куртки сафед дорам, нишон медиҳам видео карда. Артиклаша нагуфтама, артиклаш 30252. Баъд ман ина гирифтам барои духтарам. Хешона мекунед, сара тукара хушрӯ мекунед. 91014 ина гирифтам. Баъд ман ин салфетка, ин барои трезашӯию оинашӯӣ, бисёр чизи нав, 11032. Ҳамин салфетка гирифтам, салфетка для очистки стёкол. Ана, духтарако, чизое ки ман гирифтам. Дӯстони азиз, ҳамин диффузорро ҳозир бо нишон медиҳам. Мана, духтаракои азиз, ҳамин крышкачакша мекушоед, духи гуфтам, дарунаш духи дорад. Пробкача, пробкача мегириму даруни ваи духи хушбӯй ҳаст. Баъд ҳамин палочкаи аз салфан мекушоем, мемонем, хеле хушрӯ меистад. Баъди ҳамин видеоро дар шортс мондан, гуфтем, ки қишлоқӣ, комментария банавистем, ки қишлоқӣ, ин диффузор, ин духи не. Мана, духтаракои азиз, аҷоиб зӯр будааст. Бо ин қулфу калид, қулфу калид мешудааст, интег мекунед, кор мекунад, баред, аҷоиб буд. Без свет ҳама чи қима мекунад. Инаш қати хамири блинчику чаккаём хенаём хушрӯ мешакад. Инаш чиза хуш мекунад, мева певая. Дар орзуи ҳамин будам, гирифтам, як кор карда, беҳтарин чиз. Ин ҳол духтарчам биёд, меша утюг мекунам, баъд чи видео мекунам. Беҳтарин. Баъд ман ин салатницаош аҷоиб калони хушрӯ будааст. Калон тарелка ба салата мегиред. Тарелкаи сафедаш гирифтаги будам ку, салата масалан баъд чӣ мекунед. Инаша гуфтам, ман инам аҷоибот будааст. Дарунаш чиз мегирем. Духтарако, ман ҳамин чизаш аҷоиб будааст. Якта якта гиретон совету гуфти ва ё ки хел замокчакаша гурзондан. Ана вай шуд. Либосҳои ҳамин бачаҳо ку, ҳамтек ҳамтек чизои майда, майкаю футболка бисёр доранд ку. Хел қатор мечинед, хушрӯяк меистад. Гулдастаро ба муаллима додем, мана гирифта омада истодем. Нагула ки мона мактаб гирифтем. Тамошобинони азиз, шуморо ба кор даъват мекунам. Касе ки кор карданӣ бошанд, мана ҳозир духиҳои беҳтарина барои падаркамондагӣ тӯҳфа, кадоме ки шахоҳед интихоб мекунед. Инҷо ман ҳамкоронамро табрик кардам, фаъолони гурӯҳамонро. Ба диққататон ташаккур, раҳмат ки бо мо ҳастед. Кӯшиш мекунам ки ҳар рӯз ҳар рӯз видеоҳои нав ба нав гузорам, то ин ки тамошобинонро хурсанд кунам. Раҳмат ба комментариҳои беҳтарини беҳтарине ки менависед, раҳмат ба комментариҳое ки бадтарин менависед. Хайтерҳо, барои ҳамаҳотон як ҷаҳон ташаккур. То боздид, дӯстони азиз.